интернет бром да ки мисол ҳама документ да ҳаминҷа меша документ када аку ждать кадем ки қабидан гудакоро адел адел омудум хуман қабидан ҳамин ки гудако дига ягон каде замону ҳаминҷо оварда маҳкам гирам. Ма ойлавиам каси дуюм этаж каси ҳамин занако бисёран ҳаминҷа каси ҳамино маҳкам кардаган отдельный комната додиган мола ҳаминҷа дем ойлавӣ кӯдаком ҳастад. Асосон носон чирка хунлола бӯи сигарет мекунад, бӯ мекунад, дардагиҳошон ҳастага. Ҳукми билети баргашт харидед ё ҳанӯз не? Не, ҳичи нагуфтаестан. Ҳамин бачи майдаким нав таваллуд шудага даводави ҳамин буд, матрискоча мегирим гуфтам, успеть накардум, дига ҳам коғозаш ядуша гирифтум, бояд перевод паспорт мекардум, ҳаму матрискаша мегирифтум, успеть накардум, овардам ҳамҷа маҳкам кардам. Ҳози мумкин така мумкин натан ҳамн хел хумон роӣ мекунад, барое ки матриска надорӣ, гудаги сусу короче мумкин ягон гап шавад. Ҳамин як кӯдактон дар Россия таваллуд шуд ё ки он дуввумшам? Не, ҳамин як та майдаки дуюним моҳа. Унҷа чӣ кор мекардед ин 2 сол? Такси кор мекардам. Иҷозатномаи кор доштед ё ки фақат патент ё ки бе иҷозатнома? Не, патент доштем, патентмон тамом шид, сӯхт. Агар одам накард, ҳам телефонҳоро нагирифт, фиреб кард. Баъд ин ҳамин дига худам даводав кардам, нашид. Баъд чӣ кардем, ин ҳама амнисияда биромадум, аку мекунам документ гуфтам ки дига нашид. Ҳол билети бозгашт харидин ё ки не? Не. Вақти аввал баъде ки ино боздоштгоҳ овардан, бо ҳукми судам барои депортатсия содир кардан ё ки не? Суд гуфтанд ки мисол мебарам, маҳкам мекунанд читени мисол даст ягон жалобса, ягон чи дошта бош, чи чи гуфтан, яду чи гуфтан, гап задан овардан. Метавонӣ гуфт читени 10 суткада ягон муроҷиат кунӣ, ягон ҷо жалоб кунӣ, кунӣ, суд розӣ нест, суд давда гирифта овардан, маҳкам кунанд. Дига гуфтум: «Хайр, биё, чӣ кунед, ман худам мерам, билет мегирам». Гуфт: «Не, мебарем, маҳкам мекунем». Буда ки майда дорум, дига ҳеч чӣ накардам. Гудакам гарданош чӣ шида, яра шида, не дору, доруҳои худмон не қабул мекунанд, не дору меоранд. Чанд бор ҳами бачаҳо, шиносо, майда чайда меоранд ҳамиҷа, қабул намекунанд, мегӯям мумкин нест. Судтон кай шуд? Ҳамун ҳукми додгоҳ кай баромад? Рӯзи шашум, ҳафтум буд, чун